дар Русия 4 зодаи Тоҷикистон барои заҳролуд шудани беш аз 20 нафар, ки яке аз онҳо ба ҳалокат расидааст, гумонбар дониста мешаванд. Таври хадамоти матбуотии низомии додгоҳи вилояти Курски Русия хабар медиҳад, 4 зодаи Тоҷикистон бо моддаи 238 Кодекси ҷиноятии Федератсияи Русия муттаҳам мешаванд. Айни ҳол нисбати се гумонбар соҳиби фурӯшгоҳи Шаурма Нагагарина Мансуршоҳ Фаёзови 50 сола, бародарзодааш Шаҳриёр Фаёзови 23 сола, ки ба ҳайси ошпаз кор мекард, инчунин модари ин ҷавон Дилбар Сангова, ки низ шаурма тайёр мекард, чораи пешгирӣ дар шакли ҳабси хонагӣ ба муҳлати 2 моҳ таъин карда шудааст. Парвиз Алимардонзода, ошпази 21 сола, барои 1 моҳу 29 рӯз ба ҳасб гирифта шудааст. Бояд гуфт, ки ин зодагони Тоҷикистон рӯзи ҷумъа кормандони Кумитаи тафтишот дар чаҳорчӯби таҳқиқи заҳролудшавии оммавӣ дар ноҳияи Лгов боздошт гардиданд. Ба иттилои Вазорати тандурустии вилояти Курск, 22 нафар, аз ҷумла 8 кӯдаки наврас барои кӯмак муроҷиат карданд. Яке аз шахсони заҳролудшуда духтари 23 сола фавтидааст.